салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Бародароне ки мехоҳем ки тиҷорати кроссовки кунед, бародаро, ман 10,000 вибри кроссовки дорум бо нархҳои оптум. Ай 550 рублӣ сар мешавад то 3400 ман. Ҳар шахсе мехоҳад ки тиҷорати кроссовки кунад, дар WhatsApp ман муроҷиат кунед, сурату шароитон мекунам ва вибр кунед, мехарем бора тамоми шаҳрҳои Россия доставкатон мекунам, пули доставкаша меспоред, бортон мегирен, тиҷората пеш мебаред. Бе ғарзи кроссовки, футболка, спортивка, бруки джинс, чизе дар короитон роитон мекунам. Проблема нест. Боро бародарон нигоҳ кунед, борои беҳтаринай 10,000 вибр дорум. Суратоша ҳамаша дона ки шуморо нишон дода наметавонам, лекин вай кунед, дар WhatsApp бинависед, ман шумо сурату шароитон мекунам. Ай 550 рублӣ сар мешавад то 3400 рубла. Бора мехарен, тамоми шаҳрҳои Россия роитон мекунам, бигирен, бизнеса пеш барен. Либоса дар кора, бруки джинс, спортивка, яъне ки носки, тапушак, чизе дар кора роит мекунам. Проблема нест. Фақат ҳар шахси қатима кор мекуна, ростгӯ ростқавл боша. Ҳаста ягон шеринад ки қатима ҳамкорӣ куна. Любой ҷо роӣ мекунам, бора мегирен, бизнесона пеш мебарен. Фақат бародаро чихелай меган ки қарз бите, дар аввали кор қарз дода наметонам, аввал кор мекунем 1 моҳ 2 моҳ, ояндада ҳамаш мешава. 10,000 вибри кроссовки дорум, 1 коробка мехарӣ, 100 коробка мехарӣ, роид мекунам. 1 коробкаш да 8 парай, 1 светай размери риад. Бародаро пешакӣ мегум, на цветша мумкин ай алиш кардан, на размерша. 1 модела вибр кардед, дар душ 1 светай, 8 парай, размери риад. Доставка мекунем, бора мехарӣ, доставкаша меспорӣ, борта қабул мекунӣ, тиҷората пеш мебарӣ. Аллакай дар ин муддати 1.5 соле ки ман ҳамин корро кардастам, чандта масалан одамое ки дар стройка кор кардан, ҳозир точка гирифтагиян, авитада кор кардасиян, валберезда кор кардасиян, ба телефоношон фурӯхтасиян, WhatsApp қати, ба каналои YouTube. Шумо метавонед ки каналои YouTube қатирам савдо кунед. Ман дорам каналои YouTube. ҳар шахсе мехоҳад ҳамкорӣ кунад, марҳамат WhatsApp муроҷиат кунед, бо суҳбат мекунем. Хонободу сарбаланд шаванд. Видеоро давомиша тамошо кунед. ассалому алайкум дӯстони азиз, ҳама каса созин хубен, саломатиё хубан, худованд нигаҳбонтон бошад. дӯстон, видео то охир тамошо кунед ки бениҳоят навори хуб шудагай. касоне ки бизнес кардан мехоҳед, марҳамат кроссовкиро бо нархи оптовӣ ва бо нархи арзон ба шумо равон мекунем. нархи оптовӣ аз 600 рубл то 3300 рубл мебошад. доставка дӯстони азиз ба тамоми шаҳрҳои Россияро дорем ва равон мекунем. марҳамат муроҷиат кунед, иншоалло ки кроссовкиҳои качествени бо нархи арзон бениҳоят хуб ҳастанд. бародаро, дӯстони азиз, марҳамат муроҷиат кунед. ана 10,000 намуд ами кроссовкиро дорад. мақсад ки дар ҳамин WhatsApp салом расен, иншоалло ҳамаша ба шумо равон мекунад. вибр карда, интихоб карда ба шумо метавонед заказ кунед. подписия накунед, шебачаҳо лайкҳоро бизанед. видео то охир тамошо кунед. иншоалло ки видеои бениҳоят ҷолиб шудагай. ба ҳаматон дӯстон тамошои буфароғат. мепурсидан ки 3-1 барои чӣ? 3-1 бародаро барои хинакира мегирад, мардонагира ба хубадина, фоиза баланд мекунад, гардиши хуна тез мекунад, ракаши пора нес мекунад. ай 21 намуд ётай рӯшад, дар 17 ҷойдан фоида дорад. ҳамчунин спрей дорад ба мисли мази френк, и спрейша мақсад барои муҳлати ҳамхӯбаира тӯлонӣ кардан. инҳо барои одамои зандор ҳаст. кадоме дар кор бошад, занзани ба тамоми шаҳрҳои Россия равон мекунад. ҳамчунин доставкаш ба тамоми шаҳрҳои Россия бепул мебошад. марҳамат. ва ҳамчунин м плюс ҳам дорем, метавонем муроҷиат кунем. дӯстон, якумин кроссовкиро мо ба шумо тавсия медиҳем ки нархаш 1900 рублай оптовӣ, дар як коробка 8 пар дорад, ҳамаш як светан. марҳамат дӯстон, нархаш 1900 рубл, ана 8 пар дорад, метавонед муроҷиат кунед. иншоалло ки доставка ба тамоми ҷои Россия дорад ва равон мекунад. бародаро, 1900 рубл мехаред, дар болош агар ки масалан бизнес карда бошед, дар болош 500 рубл ё ки 1000 рубл мефурӯшиш. марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. номерҳои WhatsApp 925 939 41 23. салом нависед. иншоалло ки 10,000 намуд кроссовкиро дорад, ба шумо равон мекунад ва шумо интихоб карда ана заказ мекунед. бародаро, марҳамат муроҷиат кунед. дӯстон, дуюмин кроссовки имрӯзаи мо тавсия медиҳем ба шумо ки дар як коробка 8 пар дорад, ҳамашон як светан. мақсад агар ки шумо сафед заказ кунед, ҳамашон дар донаша мехоҳед сафед дорад. нархша бародаро 800 рубл мегӯяд ки ана бо нархи оптовия. шумо ҳамёро метавонед 1500 рубл ё ки 1300 рубл фурӯшенед.
марҳамат дӯстон, язди метавонед муроҷиат кунед. Нархҳоян 800 рубл ва номерҳои WhatsApp мондаги занг бизанед. Ана ледниям, зимниям бародор ҳама номи кроссовкиро дорад. Доставкам ба тамоми ҷои Россияро равон мекунанд. Шумо аз хона заказ карда нархаш 800 рубл, ана 8 пар дорад бародор. Марҳамат метавонед муроҷиат кунед. ва дӯстон азиз, севимин кроссовкии мо дар видеои имрӯза дар як коробка ишам 8 пар дорад ки ана ҳамашон як светан обтоби равон карда мешаванд. Нархҳояшон 1200 рубли. Ҳамин шербачаҳо хитон фурӯхта метавонед, мақсад бизнесона сар карда метавонед. Дар стройка то ки бародор мақсад мегарден. Нархаш 1200 рубл, дар болос 500 ёки 600 рубл монда мана мефурӯшид. 8 пара ҳамашон як свет обтоби равон карда мешавад. Дӯстон, либосам дорад, марҳамат обтоби либосам равон карда метавонед равон карда. номерҳои WhatsApp мондаги марҳамат муроҷиат кунед. ва дӯстон, чорумин кроссовкиро мо ба шумо тавсия медиҳем ки ин кроссовки бовар кунед аз назар аз кроссовкиҳои дигар бениҳоят хубтаракай. Нархаш 2500 рубл. Дар магазин бародор ҳамин места тай 4000-4500 рубл места. Нархаш 2500 рубл. Агар ки мақсад шумо бизнесман сар кардан бошед, 8 пар дорад, ҳамашон як свет. Агар шумо свети сиёҳ заказ кунед, ҳамашон дар як коробка 8 пар, ҳамаш як свет меро бародор. Нархаш 2500 рубли. ҳамира метавонед хидад дар 4000 рубл ёки 3500 рубл фурӯхта метавонед. Марҳамат дӯстон, номерҳои WhatsApp мондаги муроҷиат кунед. ва дӯстон, панҷумин кроссовкии мо дар видеои имрӯза нархаш ирам 800 рубл бародоро. Качествени бо нархи арзон. Ледния нархаш 800 рубл, 8 пар дорад дар як коробка, ҳамашон як свет обтоби равон карда мешавад. Дидесем бародоро, ами качествени мақсад бениҳоят хубай. Мақсад бародоро, ана свети кабучам дорад, свети сафедчам дорад, свети сиёҳшам дорад. Не ки ё коробкаҳош отдельне бародоро. Дар як коробка 8 пар дорад, ҳамашон як светан. Нархаш 800 рубл. ҳамира хиди шербача фурӯхта метавонед дар 1300 рубл ёки 1400 рубл. Марҳамат дӯстон, муроҷиат кунед. номерҳои WhatsApp мондаги занг бизанед, маълумоти аниқтари кроссовкиро аз худашон пурсон шавед. ва дӯстон, шумо мақсад зиқ нашавед ки мо дар киҷо ёки аз Москва дурем ёки дар Екатеринбург, дар Санкт-Петербургем. ба тамоми шаҳрҳои Россия дӯстон равон мекунем. Доставкаш марҳамат муроҷиат кунед. номерҳои WhatsAppаш мондагиай салом нарсен бародор, ана 10000 намуди ами кроссовка дорад. хитон вибр карда ва заказ карда бо нархи арзон аз 600 рубл то 3300 рубла заказ кунед ва вибр карда бародор равонтон мекунанд. хайр дӯстон, дар паноҳи Аллоҳ бошед. Худованд нигаҳбонтон бошад. бародаро, бисёри бад мепурсиданд ки самиёван доред. Бале дорем бародаро. Самиёван оригиналаш истеҳсоли Индонезия мебошад. Курсаш бошад 3 пачка мешавад. 12 то 15 килограмм вес метавад. Бо гарантияш. Мақсади наметавонад ки занам бихӯра, мардам бихӯра, фарқ надорад. ай ҳам вес метавад, иштиҳом меёра, одамро ба қувват мекунад, слабиш да намеёмад. Беҳад чизи хуб аст. Доставка ба тамоми шаҳрҳои Россия бепул мебошад. муроҷиат кунед, равон мекунем. ҳамчунин ба Тоҷикистон ҳам роҳӣ мекунем. дӯстони ман, яхта аввал лайкотон монед, баъд дар ҳамин канали ҳамин бародар обуна шавед. баъд касе ки билети самолот дар кора ва билети поезд дуни Россия, автобус дуни Россия, билет самолот тамоми рӯз замин, ина ин номерода WhatsApp дорум. дар ҳамин WhatsApp занг занед, иншаалло билета любой территория мегирем, гарантияш кати мепарем мерем бо вақти хурсанд.